Ассалому алейкум дӯстдорон ва ҳаводорони Барселона. Аввалан мехоҳам ҳамаи шуморо барои дастгирии миннатдории худро баён кунам. Оҳиста мо 20 000 обуначӣ шудем ва умедворам ки ҳамаи шумо мухлиси ашадии Барселона ҳастеду бо мо дуру дароз мемонед. Кӯшиш мекунам ки ҳар як комментарияи шуморо хонда ҷавоб диҳам ва ҳамчунин аз хабарҳои тару тозаи Барселона шуморо қафо намемонам. Агар қафоам мондед то ҳеҷ гап не. Дар телеграм канали Барсатиҷи аст ки дар як рӯз аз 10 пост зиёд партофта мешавад. Агар обуна нашуда бошед то ҳатман даромада обуна шавед. Ссылкаи телеграм канал дар описанияи ин видео. Акнун таксари ҳоло баланд монед ки гапу чап хело зиёд аст. Футболи даставӣ дар истироҳати дуру дароз аст ва ҳоло навбати бозии мунтахабҳо фаро расидааст. То оғози Евро ва ҷоми Америка чанд рӯзи дигар боқӣ монду, ҳоло бозиҳои даври интихобии ҷоми ҷаҳон баргузор мешавад. Мунтахабҳои Аргентина, Бразилия ва Уругвай бо рақибони худ бозӣ хоҳанд кард. Барои рақобатҳо дӯстони мо аз 1x коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Инчунин ҳамаи истифодабарандагони навро бо промокоди Барсатиҷи то $100 бонус интизор аст. Ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Бо гумони ғолиб Дембеле Барселонаро фиреб медиҳад, зеро ӯ дар идома додани шаҳрнома ба қавли Игнат Петрович тармазӣ дорад. Наробарати болоии Барселона ба ин назаранд ки бозингари фаронсавӣ аллакай бо ягон дастаи дигар забон як кардаасту дар тамдиди шаҳрнома саросима намешавад. Бо эҳтимоли зиёд Дембеле натиҷаҳои Евроро ки ӯ дар ҳайати мунтахаби Фаронса бозӣ мекунад интизор аст. Гап сар ин ки агар мунтахаби Фаронса дар ин чемпионат хуб баромад кунад ва Дембеле ҳам бидуни ягон ҷароҳат дар ҳайат монад, нархи трансфериаш боло меравад. Аммо инҷо гап сари кидат гуфтани чиз меравад ки дар ин сурат Дембеле нисбати Барса раво мебинад. Албатта бо омадани Агуеро ва Депай нақши Дембеле дар Барса хира мешавад, аммо ба ҳар ҳол набояд ӯ ин корро кунад. Ба гуфти роҳбарияти Барса агенти ӯ аз тасмими Даста ки мехоҳад бо ӯ тамдиди ҳамкорӣ намояд огаҳ аст, аммо худи бозингар инро ба дарозо мекашад. Агар чунин шавад ин дуюмин кидати Барса хоҳад шуд. Кидати аввалро Вейналдуми таърифӣ кард ки ҳозир дар ин бора қисса мекунем. Жоржино Вейналдум ба Барса намегузарад. Бозингар тасмим гирифт ки ахиран ба ПСЖ гузариш кунад. То ҳамин дирӯз тамоми васоити ахбори оммаи испанӣ ва умуман варзишӣ ба олам ҷоғ мезаданд ки Вейналдум ба Барса меояд. Дар Каталония ҳатто барои омадани ӯ пояндоз ва гуфти бобои ғулом чорво ҳам кушта буданд. Аммо ин меҳмон ахиран роҳ сӯи Париж гирифт. Медонед барои чӣ? Бале, барои пул. Гап сари ин ки ПСЖ дар қиёс ба Барса 2 баробар ваъда кардааст ва ваъда ӯро гуфти қадами қурбон айсари паварот гардон. Бояд гуфт ба омадани ин муҳофизатгар пеш аз ҳама худи Куман сахт завқманд буд. Акнун Барсаро мебояд барои тақвияти хати миёнаи худ ба бозори трансферӣ як бори дигар ворид шавад. Албатта агар меомад хуб мешуд, вале агар не, гуфти Русо потеря невелика. Аммо дар пушти наомадани ӯ ман ҷанги ПСЖ ва Барса ё Алхелайфию Лапортаро мебинам. Худо аз оқибаташ паноҳ диҳад. Ахиран дар кори гузариши ё аниқтараш баргашти Пьяниш ба Ювентус бархе чизҳо рӯшан гашт. Ҳафтаи пешин хабаре паҳн гашт ки Пьяниш омодаи баргаштан ба Италия мебошад. Сармураббии нави Ювентус бо Пьяниш хеле муносибати хуб дошта хостори баргардондани ӯ мебошад. Ювентус қарор кардааст ки ӯро ба иҷора гирифта маоши ӯро пардохт намояд. Аммо Барселона хостори ба якборагӣ ҷудо шудан аз ӯ мебошад, яъне рафти бирав гуфтани гап. Ҳамчунин Каталония омодан ӯро бо Деликт, Сандро ё Бентакур иваз кунад. Фақат инҷо гап сари Алегри аст ки бо кадоме аз ин бозингарон бозӣ кардан намехоҳад. Ку бинем давомаш чӣ мешавад. Барселона ба Мориба пешниҳоди шаҳрномаи 3-4 сола карданист. Ҳафтаи оянда ба Мориба ин шаҳрнома пешниҳод мешавад. Шаҳрномаи феълии ӯ то соли 2022 қурб дорад. Як ида аз дастаҳои Англия ба Мориба таваҷҷӯҳ доранд ва дар ҳоли вазъияти вазнини иқтисодӣ Барселона метавонад ӯро бо нархи барояш қулай фурӯшад. Аммо ӯ аз бозингаронест ки Барса аз ӯ умед дорад ва ин нимувзатгари ҷавон метавонад Барсаро лозим шавад. Дар ҳоле ки Вейналдум ба Барса наояд, шанси бозингарони ин мавқеъ боз зиёдтар мешавад. Барселона метавонад дар ин трансфери тобистона як алишпадараки дигарро баргузор кунад. Гап сари ин ки Барселона мехоҳад хати чапи муҳофизати худро қавӣ кунад ва барои ин кор бозингари Валенсия Гая аз ҳама варианти хуб мебошад. Барселона кайҳо боз ӯро назорат дорад. Сармураббии нави Валенсия Пепе Бардалес бошад иштиёқманди ба даст овардани бозингари Барса Карлос Алиня мебошад. Барса ҳам зидди чунин алишпадарак нест, яъне аз ин ивазшавӣ ҳардуи дастҳо бурд мекунанд. Гая ин су, Алиня ӯ су. Шумо чӣ фикр доред дӯстон? Дар ин ивазшавӣ ки бисёртар бурд мекунад? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед.
ба ҳамин тавон дӯстон, боварӣ дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.